ҷавонон умуман шаҳрвандони тоҷикистонӣ дар ҳар давру замон кӯшиш бар он карданд ки кишвари хеш дар сатҳи байналмилал маърифгар бошанд. ҳунар, истеъдод ва маҳораташон онҳоро миёни мардум сарбаланду сарфароз гардонидааст. маҳз ана ҳамин гуна ашхосро ҳамроҳ бо дастовардҳои аз сатҳи байналмилал касб кардаашон мо лозим мешуморем ки барои шумо бинандагони азиз маърифгар бошем. дуруд дӯстони азиз, тамошобинони гироми қадри телевизиони Сафина. ҳамакнун нашри навбатии барномаи публисистии ҷаҳонзебро манзуратон мегардонем ва айни ҳол дар меҳмони мо ҳузур дорад як нафар варзишгари муваффақу ҷавони кишварамон ки дар мусобиқоти гуногуни сатҳи ҷаҳонӣ ширкат карда комрону комёб гаштааст ва ӯ Абубакр Салимов аст. хуш омадед ба барномамон. раҳмати калон ки моро ба барномаатон яъне таклиф кардаед. саломат бошед. хуб, Абубакр, шумо ба ҷуз он ки ба навъи варзиши муҳорибаи тан ба тан машғул ҳастед, боз аҳли чӣ кор ҳастед? ҷои таҳсил мекунед ё ин ки ягон ҷо кори илоҳагӣ мекунед? дар коллеҷи тиббии ноҳияи рӯдакӣ таҳсил мекунам, иловатан дар дорухона кор мекунам. беҳтарин. хуб, шумо тибро бо варзиш омехта кардаед, тавъам кардаед. ба қавле фикр мекунед ки масалан ҳамин машғул шудани шумо ё ки умуман таҳсил гирифтан дар коллеҷи тиббӣ ё ин ки ихтисоси тиббиро ба худ гирифтан ба варзиш ҳам манфиате меорад? бале. чаро маҳз интихоб кардед навъи варзиши муҳорибаи тан ба танро, масалан футбол, баскетбол, волейбол ё ин ки теннис не, маҳз ана ҳамин намуди варзишро? барои он ки ман аз хурдсолӣ яъне завқ доштам дар гӯшти яъне зудо. дар зудо тӯли 4-5 сол машғул будем. баъди зудо яъне ба ман ҳамин навъи муҳорибаи танбатан махкул шуд. ман дар ҳамин муҳорибаи танбатан яъне алон машқу тамрин мекунед. хуб, чанд сол шуд? тӯли 3 сол мешавад ки дар ҳамин муҳорибаи танбатан машғулем. яъне ки ҳамин 3 соли охир шумо ба навъи варзиши муҳорибаҳои тан ба тан машғул ҳастед ва кӯшиш мекунед ки дар мусобиқаҳои чӣ дохил ва хориҷи кишвар маҳз аз ана ҳамин намуди варзиш ширкат карда тоҷикистонро масалан дар хориҷ аз кишвар маърифгар бошед. хуб, биёд атрофи ана ҳамин навъи варзиш каме суҳбат бикунем, пасони идома бидиҳем суҳбатамонро атрофи мусобиқаҳое ки дар он шумо ширкат кардед. навъи варзиши муҳорибаҳои тан ба тан чӣ гуна аст ва чӣ фарқияте дорад аз дигар навъи варзиш? навъи ҳамин танбатан ҳар намуд мисол ҳамаи ҳамин варзишҳоро яъне ҳамаи ҳамин спорте ки мақсад мегзарад дар ҳамин муҳорибаи танбатан дохил кардам. яъне унҷо зарбаҳо ҳам ба даст, зарбаҳо ҳам ба даст, ҳам ба по, ҳам гӯштини тарзи озод. онҷо ҳарб кардан, рақобат кардан бо рақиби худ яъне озод аст. озод аст. шарти асосии ана ҳамин муҳорибаи тан ба тан ҳангоми набард, ҳангоми мусобиқа дар чӣ дида мешавад? холҳо чӣ гуна гузошта мешавад? аз рӯи кадом амалҳо? ҳар нав мисол зарба бо даст, бо пой хол дода мешавад. агар мисол тоне накаут мекунӣ рақиби худро, яъне ғолиб мешавед. хуб, яъне муҳориба ки озод будааст, дилхоҳ ҳаракату амалро бояд анҷом бидӣ. ҳар нав варзиши озод ҳам намешавад ки масалан бе амалу ҳаракатҳое ки мисол иҷозат дода нашуда бошад аз рӯи ана қоидаи варзиш истифода шавад. ҳаст дар намуди варзиши муҳорибаи тан ба тан ягон қонун, ягон қоидае ки бояд аз он истифода накунӣ? бале, дар қафои сар задан мумкин нест. дар асл агар бигирем навъи варзиши муҳорибаи тан ба тан якам навъи варзиши хатарнок ҳам ҳаст. масалан худи шумо ягон маротиба дар ҳангоми набардатон, ҳангоми рақобататон ягон ҷароҳати сахт гирифта будед? мо дар ҳамин муҳорибаамон яъне ягон ҷароҳати баланд гирифтор нашудем. будан хай мақсад меварзидан ва ҷароҳатҳои вазмин гирифтор шуда яъне варзишгарон мисол аз рафтани хуни бисёр баҳс мекарданд, яъне ғолибиятро дар дигар нафарҳо медоданд дар варзишгар. хуб, Абубакр, биёед дар бораи тамринотатон ҳарф бизанем. яъне чӣ гуна сурат мегирад машқ кардани шумо, тамриноти шумо, дар куҷо одатан шумо машқу тамрин мекунед? дар маҷмӯаи варзишии ноҳияи Фирдавсӣ машқу яъне машқ мекунем. чӣ гуна сурат мегирад масалан тамриноти шумо? мо аз соатҳои 6 яъне машқи моро соатҳои 6 сар мешавад то 8 бегоҳ дар ҳамон ҷо яъне машқ мекунем дар зали маҷмӯаи
маҷмӯаи варзишӣ. устодатон кист ва чӣ гуна ба шумо тамрин медиҳанд? устодамон яке аз беҳтарин устодҳо Собир Каримов мебошад, ки бар мо ҳар нав амалҳоро бар мо нишон медиҳад. хуб Абубакр, ҳар як варзишгар пеш аз он ки масалан сафар мекунад ба мусобиқаҳое ки дар сатҳи ҷаҳонӣ мегузаранд, сараввал аз кишвари худ таҷриба касб мекунад, яъне бо иштирок дар мусобиқоти дохили кишвар. шумо аз навъи варзиши муҳорибаи тан ба тан ё ин ки аз дигар навъи варзише ки пештар шумо ба он машғул мешудед, масалан гуфтед ҷудо, ҷиу-ҷитсу, дар дохили кишвар дар мусобиқаҳо иштирок мекардед? бале, иштирок мекардем. чӣ гуна ҷойҳоро касб мекардед? Масалан вақте ки шумо иштирок мекунед ба худ таҷриба касб мекунед. Таҷрибаи шумо чӣ гуна аст? Масалан буд ки мақсад ғолиб мешудем, ҷои аввал мегирифтем. буд ки мақсад боз мағлуб мешудем. хай иштирок мекардем, ҷойҳои аввал мегирифтем. масалан вақте иштирок мекунӣ, ҷои аввал мегирӣ, дар дохили кишвар ин гуна унвонҳо ҳам аст. Чемпиони Тоҷикистон, масалан қаҳрамони Тоҷикистон, шумо ин унвонҳоро соҳиб гардидаед? бале, мегуфтанд ки чемпион буд, одамое ки мақсад мегуфтанд чемпион. Не ба таври расмӣ масалан шумо соҳиб шудед ин унвонҳоро? бале, чанд маротиб чемпион ё ки қаҳрамони Тоҷикистон? ду маротиба шудем. аз навъи аз варзиши навъи варзиши ҷуҷитсу. ҷиу-ҷитсу. аз муҳорибаҳои тан ба тан чӣ? муҳорибаҳои тан ба тан, бале, чанд маротиб? дар Тоҷикистон як маротиба. як маротиб. бояд акнун ҳарф бизанем дар бораи ана ҳамун мусобиқаҳое ки берун аз кишвар шумо сафар кардеду Тоҷикистонро муаррифгар шудед. аввалин мусобиқаатон дар хориҷ аз кишвар кай буду, дар куҷо буд? аввалин бор соли 2018 дар Русия, яъне дар Москов, ба гӯштини тарзи греплинг сазовори ҷои дуюм гаштем. рақибонатон аз куҷо буданд? чӣ гуна мусобиқа буд мусобиқае ки шумо иштирок кардед? ҷумҳуриявӣ ҳамин Москов буд, яъне аз ҳар шаҳрош, аз Доғистон буд, аз Чечения буд, аз Қазоқистон, Узбекистон, бисёр буданд. рақибони шумо аз кадом кишварҳо буданд? яъне аз кадом шаҳрҳо ё ин кишварҳо? аз Доғистон. аз Доғистон. чӣ гуна буд масалан бо онҳо сабқат кардан? душвор буд? бале, бале, душвор буд рақобат кардан. ман кӯшиш кардам, сазовори ҷои дуюм гаштам. анҷоми мусобиқа чӣ гуна буд? масалан ба шумо медал туҳфа кардан, диплому ифтихорномаҳо доданду? бале, бар мо медалҳо додан, яъне ифтихорнома додан ва парчами Тоҷикистонро боло бардоштанд. хуб ин аввалин мусобиқаатон буд дар соли 2018 ки шумо ширкат кардеду масалан сазовори ҷои дуюм гаштед ва тавонистед бо ҷидду ҷаҳд бо ҳунару маҳорати варзишии худ Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар бошед миёни дигар кишварҳо, дигар шаҳрҳо дар Федератсияи Россия ва ана ҳамун ҳунари варзишиятон сабаб шуд ки парчами Тоҷикистон парафшон гардад. хуб чӣ гуна эҳсос буд масалан аввалин мусобиқае ки шумо иштирок кардеду парчами Тоҷикистонро баланд бардоштед? бароям яъне ҳаяҷоновар буд ва боиси ифтихор буд ки дар дигар кишварҳо парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. беҳтарин. хуб аксарияти варзишгарон мегӯянд ана ҳамун эҳсосро ба забон овардан хеле мушкил аст, зеро он эҳсосе аст ки фақат ҳамун варзишгар худаш ҳамун лаҳза ҳис мекунад ва фикр мекунам ки аз ин эҳсоси хубтаре ҳам нест барои ҳар як варзишгар. масалан варзишгароне ки Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ бо иштирок дар мусобиқоти гуногун маърифӣ мекунанду парчами Тоҷикистонро баланд мебардоранд, онҳо ба гуфти шумо ки ин амалро барои худ боиси ифтихор мешуморанд. зеҳи шумо варзишгароне ки ҳар лаҳзаву масалан ҳар макон аз ин эҳсоси худ ёд мекунед миёни дӯстон, миёни масалан варзишгарон бо иштирок дар барномаҳои телевизионӣ барои аҳли тамошобин мефаҳмонед, маърифгар мешавед ки ин эҳсос хело ҳам эҳсоси азизу гаронарзиш аст. хуб Абубакр, бед алон як навор тамошо мекунем, пас он боз суҳбатамонро идома медиҳем. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед.
тамошобинони азиз, баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи яке аз ҷавонони муваффақ, яке аз варзишгарони комёби кишварамон Абубакр Салимов. Хуб, Абубакр, аз навор дидем ки шумо дар масалан ин мусобиқае ки иштирок кардед, хело ҳам чусту чолок будед, хело ҳам бо як энергияи хуб масалан иштирок мекардеду дар навъи варзиши интихоб кардаатон рақибро мағлуб сохтед. Мусобиқаҳое ки берун аз кишвар масалан баргузор мегарданд аз мусобиқаҳое ки дар Тоҷикистон баргузор мешаванд чӣ фарқият дорад? Фарқиятҳои бисёр дорад. Яъне мақсад дар ҳаяҷон меафтидад дар вақти мусобиқа берун аз кишвар аст. Мисол бисёр одамо тамошобино бисёр ҳастанд, тамошо мекунанд. Яъне мақсад дар ҳаяҷон меафтид. Ва фарқ дар он аст ки дар берун аз кишвар яъне бисёртар масъулият ҳис карда мешавад. Ба хотири он ки ғолиб шавӣ, парчами Тоҷикистонро баланд бардорӣ. Ва шумо варзишгарон ин кӯшишро 100% мекунед? Бале. Хуб, Абубакр, боз дар чӣ гуна мусобиқа иштирок кардед берун аз кишвар? Дар мусобиқаи танбатан, яъне ММА иштирок кардем дар Москав. Дар Москав шуд, бо рақиби қирғизистонӣ яъне рақобат кардем ва дастболо гаштем. Кадом сол буд? Соли 2018 буд. Инашам соли 2018. Хуб, пас он дидед ки тавоноиву қудраташро доред ва метавонед ки дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ширкат карда ҷои аввалро касб кунед, Тоҷикистонро муаррифгар бошед. Дар соли 2019 масалан 2019 анҷом меёбад шумо дар ягон мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ ширкат кардед? Моро ҳозир бошад дар Узбекистон, дар Қазоқистон даъват карда истодам. Яъне қасд доред, ният доред ки дар ин мусобиқаҳо ширкат кунед. Ба ҷуз он ки масалан шумо ду маротиб дар мусобиқоте ки дар Федератсияи Россия баргузор шуд ширкат кардед, яъне айни ҳол дигар дар ягон мусобиқаҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ ширкат накардед. Хуб, мо орзуи онро мекунем ки шумо зуд муаррифгари кишвар бошед, он ҳам бо ҳунару маҳорати варзишиатон ки дар сатҳи ҷаҳонӣ саъй мекунед ширкат карда парчамбардори давлат бошед. Хуб, Абубакр, чӣ қасду ният доред, чӣ орзу доред? Мо варзишгарон орзу дорем ки дар дигар давлатҳо яъне иштирок карда парчамбардори Тоҷикистон бошем. Беҳтарин, яъне ягона орзуатон ин аст ки доимо аст. Дар ҳар давру замон бо ҳамин орзу кӯшиш кардед ки масалан дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ширкат варзед. Хуб, Абубакр, агар каме ҳам бошад мо дар бораи навъи варзише ки шумо машқу тамрин мекунед бо шумо суҳбат кардем ва тамошобинро низ фаҳмондем ки навъи варзиши моҳорибаи танбатан чӣ гуна навъи варзиш аст ва дар бораи дастовардҳои шумо низ суҳбат кардем. Шумо дар иштирокчии чандин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҳастед ва маълумот гирифтем ки шумо ду маротиб чемпиони Тоҷикистон аз навъи варзиши ҷиу-ҷитсу ҳастед. бароятон музаффариятҳо муваффақиятҳои баланд мехоҳем ва орзуи онро мекунем ки шумо ва шумобаринҳо Тоҷикистонро зуд дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар бошед ва ҳамчунин парчами Тоҷикистонро баланд бардоред. Хуб, қисмати охири барномаамон фаро расид, Абубакр, ва пеш аз он ки барномаамонро ҳусни анҷом бибахшем ба шумо 5 савол медиҳем. Ин саволҳо ками саволҳои кунҷкобона ҳастанд. Шуморо зарур меояд ки ба ин саволҳо кӯтоҳона ҷавоб бигӯед. Яъне аз мавзӯъ каме ҳам берун аст. Хуб, шумо тайёред ки ба ин саволҳо ҷавоб бигӯед? Кӯшиш мекунем. Саломат бошед. Саволи аввал ин гуна аст. Як ҷоизаи беҳтарини ба дастовардаи худро номбар кунед ки бароятон соҳиб шуданаш душвор буд. Дар Москва буд, яъне бо рақиби қирғизистонӣ, яъне душвортар буд ва ғолибиятро ба даст овардем. Хуб, яъне ин душвортарин мусобиқае буд ки ҷоизаро ба даст оварданаш душвор барад. Саволи дуюм, дар зиндагӣ бештар аз чӣ ва ё аз кӣ метарсед? Рости аз баландӣ нигоҳ кардан метарсам. Футболро меписандед? Бале, футбол яъне дар вақти кӯдакӣ, дар вақти мактабхонӣ бештар дар футбол машғул будем. Алон чӣ завқ надоред? Алон завқ ҳасту камтар. Хуб, саволи сеюм. Агар имконияти хуберо барои шумо фароҳам биоваранду маблағи хуберо ҳам бароятон пардохт кунанд ва пешниҳод шавад ки тарки муҳорибаи тан ба тан кунеду машғул шавед ба навъи варзиши футбол, қабул мекунед? Не? барои чӣ? барои ки завқи мо бештар аст дар ҳамин муҳорибаи тан ба тан, бештар завқамон аст, яъне қабул намекунам. Хуб, саволи чорум. Дар мактаб
кадом фани дарсиро бисёртар дӯст медоштеду кадомашро бад медидед? дар мактаб бисёр адабиётро дӯст медоштам, яъне бисёртар адабиётро истифода мебурдем. Будам фанҳои бисёр будам, мисол забони русӣ буд, математика буд, физика буд, яъне мо бештар дар ҳамин адабиёт шавқ доштем. Бештар адабиётро дӯст медоштед ва фане ки бадаш медидед, шояд аз дарсҳо мегурехтед, кадом дарс? Забони русӣ буд. Забони русӣ. Хуб, саволи панҷум, саволи охир. Мехостед духтаре ки бо ӯ издивоҷ мекардед варзишгар бошад? Не. Чаро? Масалан шумо худ варзишгарон таблиғгари тарзи ҳаёти солим ҳастед. Пас чаро намехоҳед бо духтаре ки масалан варзишгар бошад издивоҷ кунед? Ба ин саволатон ҷавоб надорам, яъне фикр мекунем. Хуб, ташаккур Абубакр барое ки дар барнома ширкат кардед ва ба саволҳое ки масалан атрофи дастовардҳое буд, атрофи мусобиқаҳое ки шумо берун аз кишвар иштирок кардед, ҷавоб додед, бо мо як суҳбати хубе кардед ва шумо ҳоло ҷавон ҳастед, чуноне ки гуфтед навакак оғоз кардед, яъне чанд соли охир шуд ки масалан ба варзиш машғул ҳастед, бевосита ба ин нигоҳ накарда саъю кӯшиш кардед ки Тоҷикистонро дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар бошед. Бароятон муваффақият мехоҳем. Бори дигар ташаккур ки дар барномаи мо ширкат кардед. Ташаккури зиёд барои шумо ки моро таклиф кардем дар барномаатон. Саломат бошед. Саломат бошед. аз толор рост ба хона дар мактабу баҳои аъло таҳсил кардан, падару модарро дӯст доштанд ва калонсолонро эҳтиром кардан иншиорест ки ҳар як варзишгари ин маҷмӯаи варзишӣ ба худ гирифтааст ва замони Абубакр Салимов низ бо ҳамин гуна шиору рӯҳияи хештаншиносӣ шурӯъ карда буд машғул шудан ба варзишро. Абубакр имрӯзҳо дар баробари он ки худ ҳамчун варзишгар дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ширкат меварзад, ҳамчунин ба ҳайси мураббӣ ба наврасон машқ медиҳад. Машқу тамрин аз навъи варзиши муҳорибаи тан ба тан. Абубакр муҳорибаи тан ба танро барои озод будану озод рақобат кардан интихоб кардааст. дар бораи ин нав варзиш мураббии Абубакр Салимов устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ мураббии шоистаи Тоҷикистон Собир Каримов чунин мегӯяд: аз соли 2002 мо ба ин муҳорибаҳои универсалӣ яъне унифайд иштирок дар миқёси ҷаҳон сар кардем ва 2006 онро ба дохили Тоҷикистон овардем ва аллакай ҳозир варзишгарони мо дар миқёси ҷаҳон яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол мекунанд, барое ки чандин чемпионҳои ҷаҳон дорем аз 6 сола то 13 сола, аз 14, 15, 16, 17 сола ва калонсолон камтар ҳам бошад, чемпионҳои ҷаҳон дорем. ин намуди варзиш аз ду намуд иборат аст, яъне намуди лайт фақат дар он ҷо гӯштингирӣ аст ва намуди классикиаш бошад, намуди омехта аст ки дар он ҷо усулҳои бокс, карате, гӯштин ҳама чиз истифода бурда мешавад, лад додани даст, лад додани пой дар он ҷо ҳаст. Абубакр дар мусобиқоти гуногунӣ чӣ дохил ва чӣ хориҷи кишвар фаъолона ширкат варзидааст ва минбаъд низ ин кӯшишро хоҳад кард. ӯ ҳамчун варзишгар чӣ гуна асту чӣ гуна хислатҳои хосро дорост? Абубакр Салимов аллакай 2 сол шуд машқ карда истодааст. Ба натиҷаҳои ноил
дастболо шуд, баро ки дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба Unified. Имсол ҳам аз намуди лайту, ҳам аз намуди классикӣ ҷоизадор шуд. Ва аллакай ояндаи ин варзишгар хуб аст. Мо боварӣ дорем ки ояндаи ин варзишгар Салим Фабакр дар миқёси ҷаҳон, яъне берун аз ҷумҳурии мо, парчами ҷумҳурии моро баланд мебарад ва обрӯи Тоҷикистонро ба як дараҷаи муайян мебардорад. воқеан ҳам ҷавонони мо алалхусус варзишгарони навъҳои гуногуни варзиш мояи ифтихори кишварамон ҳастанд. Дар мисоли Абубакр ки ҳам худ ба варзиш машғул асту ҳам шогирдонро дар ин рӯҳия тарбия мекунад, кору амалаш намунаи ибрату пайравист. Наврасоне ки зери дасти Абубакр тамрини навъи варзиши муҳорибаи тан ба тан мекунанд, имрӯзҳо аллакай нақшаҳои ояндаро тарҳрезӣ менамоянд. Якним сол мешаванд ки дар ҳамин намуди ин варзиш машқ мекунам ва ман аз чанд мусобиқаҳои шаҳрӣ ва ноҳиявӣ рафта ҷои аввалро ишғол кардам ва ман мехоҳам дар оянда чемпиони ҷаҳон шавам. Ба Абубакр бо устодам, яъне ҳар рӯз дар ҳамин толор машқ мекунем. Хушҳолам ки чунин устоди беҳтарин дар ҳамин толор дорам. ман нав 5 моҳ шуд дар ҳамин намуди варзиш машқ карда истодаам. ман падарамро гуфтам ки дар ҳамин намуди варзиш машқ мекунам ва падарам розӣ шуд. гуфт ки ту агар ҳамин намуди варзишро дӯст дорӣ, машқ кардан гир. ман орзу дорам ки ба кишварҳои хориҷ равам ва мусобиқа равам ва бо медалҳо баргашта оям ва мехоҳам ки дар оянда чемпион шавам. парчаи миллати худамон Тоҷикистонро бардорам. ҳар нафаре ки бо ҷидду ҷаҳд кореро анҷом медиҳад, ҳатман муваффақ мегардад. ҷаҳду талоши Абубакрро дида мураббиён ӯро ба сафи мураббигӣ ба сафи худ кашиданд. дар ин бора мураббии шоистаи Тоҷикистон Матлуба Каримова чунин андеша дорад. Салимов Абубакр тӯли 2 сол аст ки дар мод машқу тамрин мегирад. Пеш аз ин дар Москав Абубакр машқу тамрин мекард, яъне ки таҷрибаи бой дошт, таҷрибаи варзишӣ дошт. аллакай ба варзиш омада буд, сарфами варзишро мерафт. омада буд, мо хай дар вай уқа мушкилӣ намекашидем. ҳамроҳи Собирҷон Каримов, мураббии сармураббии калонамон, ба машқҳои бисёр яъне ки тамрин дод Абуҷон ва ба хулосае омадем ки вайро мураббӣ монем. чини анамон мунтақаби Тоҷикистонро анамин тайёр мекунад, насли наврасҳоро тарбия мекунад ва шогирдонаш чандин мусобиқаҳода баромад карда ҷои аввалро насиб гаштанд, че дар мусобиқаҳои шаҳрӣ, ноҳиявӣ, ҷумҳуриявӣ, берун аз давлат чемпионои ҷоизадори чемпионои Осиё шуданд ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки Абубакр бисёр бачаи ботаҷриба аст, бисёр бачаи фаъол аст дар машқу тамрин. Вай камсухан аст ва дар кор бисёр ҳам ҷиддӣ аст. Машқҳои бепоён, тамринҳои бепоён буд ва имрӯз тонист ки парчаи миллати моро дар дигар давлатҳо баланд бардорад ва имрӯз мо хушҳол ҳастем ба чунин варзишгарон. Бояд ин хели варзишгарро дастгирӣ бояд кард ва ба ин хели варзишгарҳо ифтихорам бояд кард. оре варзишгарон ва умуман ҳар нафар шаҳрвандоне ки кишвари худ Тоҷикистонро дар сатҳи байналмилал муаррифгар мешаванд, боиси сарбаландиву сарфарозӣ ва ифтихори ҳар яки мост. ва чӣ гунае ки аз суҳбат бароямон маълум гашт, Абубакр ин хислатро дорост. ба навъҳои гуногуни варзиш аз ҷумла гӯштини милливу самбову зюдо ва билохир машқу тамрин кардан дар навъи варзиши муҳорибаи тан ба тан ва аз ҳар кадоме соҳиби унвону дараҷаи хос гаштану дар мусобиқоти берун аз кишвар парчамбардори ватан шудан гуфтаҳои болоро тасдиқ мекунанд. пас бо ин гуна хислатҳову дастовардҳо ба Абубакр боз ҳам фатҳи қуллаҳои баландтарро орзу мекунем ва мегӯем ки Абубакр Салимов, ту бо ҳунару маҳорати варзишият ҷаҳонзеб ҳастӣ. гуфтан ҳамонад ки мо ба ҳамаи он нафароне ки Тоҷикистонро кӯшиш карданд бо ҳунару маҳорати худ дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар шуданд, як ҳадияи кӯчак аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони Сафина ба онҳо медиҳем ва ин ҳадияам диплом аст. ба дипломи навбатӣ, яъне ҳадияи навбатиамон ба шумо тақдим карда мешавад. муборакатон бод.
ташаккури зиёд ки барои шумо барои ҳадияатон ки моро дар барномаатон даъват кардем ва ин дипломро ба мо лоиқ донистем. саломат бошед, зинда бошед. тамошобинони азиз, ёдовар мешавам ки дар нашри навбатии барномаамон ҳузур доштанд як нафар варзишгари муваффақи кишварамон аз навъи варзиши муҳорибаи тан ба тан Абубакр Салимов. ҳамин ҷо барномаи публисистии ҷаҳонзеб ба охир мерасад ва инро фаромӯш насозед ки тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.